имрӯз дар донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон шароити мусоид барои курсантону афсарон муҳайё карда шудааст. салом арз мекунем бинандагони азиз, пешниҳоди шумост барномаи навбатии ҷасорат аз донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон. донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон нахустин муассисаи олии ҳарбӣ мебошад, ки барои қувваҳои мусаллаҳи мамлакат афсарони касбиро омода менамояд. таҳсил дар ин муассисаи олии ҳарбӣ 4 сол давом мекунад. хатмкунандагони донишкадаи ҳарбӣ имрӯзҳо дар вазифаҳои роҳбарикунандаи ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар сохторҳои қудратии кишвар адои вазифа намуда саҳми хешро дар ҳифзи марзу бум ва суботи сиёсии мамлакат гузошта истодаанд. дар донишкадаи ҳарбӣ баҳри мо курсантон шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. мо бар замми ин бо дигар чорабиноҳо ва маҳфилҳои фарҳангӣ низ машғул шуда дар тамоми ҷамъомадҳо иштироки фаъолона менамоем. зимни таҳияи барнома аҳли эҷод бо як гурӯҳ курсантон дар майдони сафороӣ вохӯрд. чуноне ки мушоҳида карда шуд, омӯзишгирандагони ин макон аввалин дараҷа медонанд, гарчанде ки онҳо сарбоз ҳам набошанд, аммо раванди донишомӯзиашон ба адои хизмати сарбозон монанд аст. аз ин рӯ ин ҷавонон тайёрии сафороиро моҳирона ва бо тартиб иҷро карданд. дар ин машғулият омӯзгори соҳавӣ махсусияти сафороиро ба курсантон қадам ба қадам меомӯзонад. аз ҷониби дигар худи ҷавонон низ шавқу ҳаваси зиёд доранд. гуфтам ба маврид аст, ки ҷавононе ки дар ин донишкада ба ҳайси курсант қабул мегарданд, имрӯз кам нестанд. таваҷҷӯҳи волидон ва худи ҷавонписарон сол ба сол ба ин боргоҳи ҳарбиву омӯзишӣ зиёд мегардад. ҳатто сарбозоне ки дар сафи артиши миллӣ адои хизмат намуданд, метавонанд бо дар назардошти сину соли муқаррар гардида шомили донишкадаи ҳарбӣ гардида малакаи тахассусии худро мукаммал гардонанд.
дарс аз худкунии курсантон ҳам ба таври назариявӣ ва ҳам ба таври амалӣ сурат мегирад. раванди таълим мувофиқи нақша ва барномаҳои таълимии донишкада дар мувофиқа бо вазоратҳои мудофиа ва маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон дар 3 факултет, 10 кафедра, 5 сикл ва 18 ихтисос ба роҳ монда шудааст. омӯзгорони фаннӣ кӯшиш мекунанд, ки ҳар мавзӯи пешбинишуда амиқан ба курсантон омӯзонида шавад. аз ин рӯ ҳар як синфхона дорои шароити муосири таълим мебошад. машғулияти тактикӣ ба курсантон бо фаҳмонидани ҷойгиршавӣ ва мудофиа сурат гирифт, ки омӯзгор амсилаи маҳал ва машқро мавриди зеҳни ҷавонон қарор дод. дар баробари фаҳмонидани ҷузъиёти дигари мавзӯъ, мудофиаи ҳуҷумӣ низ мавриди диққат қарор гирифт. факултети ҳавопаймоии ҳарбӣ дар замони соҳибистиқлолии ватан таъсис ёфтасту дорои шароити хуби таълимӣ ва омӯзишӣ мебошад. аз ҷумла дар факултет ҷиҳати омӯзиши дарсҳои амалӣ дучархбол Ми-8 ва Ми-24 нигоҳ дошта мешавад ва курсантон дар вақти омӯзиш аз онҳо фаровон истифода мебаранд. бояд қайд намуд, ки чархбол аз қисмҳои махсус, аниқтараш 4 қисм иборат аст, ки ҳар яки он вазифаи худро иҷро мекунад. барои идоракунии чархбол курсантон ҳангоми 4 соли таҳсил омӯзиши пурра гирифта ҳамчун ҳавонавард ба воя мерасанд. дарсҳо дар донишкада гуногунанд. омӯзгорон кӯшиш мекунанд хусусан дарсҳои амалиро ҷонок намуда рангоранг ба саҳми курсантон расонанд. ташрифи мо ба омӯзонидан ва тарзи истифодаи чатр рост омад. ҳар як ҷузъиёти чатр аввал дар алоҳидагӣ мавриди зеҳни курсантон қарор мегираду хусусияти он фаҳмонида мешавад, зеро чатр ва истифодаи он аз ҳар як шахс малакаву маҳорати хуб ва қоидаҳои бехатариро талаб мекунад, чунки чатр дар масофаҳои баланд истифода бурда мешавад. کوهنوردی نیز شامل اختصاص‌های دانشکده است. از این رو تمام تجهیزات‌های آن در سیمخانه موجود است. با وجود زیاد بودن شماره تجهیزات‌ها باید هر کوهنورد از عهده اداره لوازمات و استفاده آن برآید. درست استفاده نکردن اسباب‌های کوهنوردی می‌تواند انسان را به خطر روبرو کند. از این رو وقتی موافق است که کورسانتان با پورگی نازکی‌های ساحه را آموخته عملاً آن را استفاده نمایند. фанни тайёрии кӯҳнавардӣ яке аз фанҳои асосии тайёрии ҷангӣ ба ҳисоб рафта дар байни курсантҳо хеле васеъ истифода бурда мешавад. яъне ки фанни тайёрии кӯҳнавардӣ бо истифода бурдани таҷҳизотҳои кӯҳнавардӣ, бо истифода бурдани бандҳо, бо истифода бурдани банд барои рафт намудани монеаҳои кӯҳӣ хеле васеъ истифода бурда мешавад. аз сабабе ки 93% Тоҷикистонро кӯҳсор иҳота кардааст, тайёрии кӯҳнавардӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон хусусан дар қисмҳои низомӣ хеле васеъ истифода бурда мешавад. таҷҳизотҳое ки дар ин ҷо мо бо ҳамроҳии курсантҳо дарс мегузаронем, ин ба ояндаи курсантон ва ба малакаи дониши курсантон хеле мусоид мебошад. курсантон ба монанди сарбозони қисмҳои ҳарбӣ зиндагиашон пурра дар дохили донишкада сурат мегирад.
бинобар ин шароити будубоши онҳо низ дар сатҳи хуб қарор дорад. ҳатто фориғ аз омӯзишу тамрин ба фароғат низ фаро гирифта мешаванд. истироҳату фароғати курсантон бо мутолиаи асарҳои бадеӣ, рӯзномаву маҷалла ва ба бозиҳои зеҳнӣ сипарӣ мегардад. ватан ҷоне ки дар ҷони ману туст, ватан ноне ки дар хони ману туст, ватан оинаи оби зулол аст, ватан покии виҷдони ману туст. جان ای دوست ندانم مکانت بر کجاسته جانمت پیوند تنم است جداسته بغر طرفه جان زنجیری محبتی تو در گردنی ماسته آه زنجیری محبتی تو در گردنی ماست айо модар ба қадрат мерасам ман агар чанде ҷавони наврасам ман ба чашми худ бидидам меҳнати худ агар қадрат надонам нокасам ман صد جان و دل فدای یک مدعای مادر فتح و کشایش آرد دست دعای مادر بشنید گر صدایم دنیای سخت گوشان انگیزه است شاید از الله‌های مادر من یک نفس نباشم به یاد ذات قدسش از سر سپردگانم جانم فدای مادر
варзишу солимӣ ҳамеша дар мадди назар қарор дорад. Аз ҷумла дар донишкадаи ҳарбӣ курсантон дар якчанд маҳфилҳои варзишӣ ба обу тоби бадан, омӯзишу тамрин ва бозиҳои варзишӣ машғул мешаванд. пеш аз ҳама диққати моро обу тоби бадан аз ҷониби курсантон дар ҳавои тоза, аниқтараш дар майдончаи варзишӣ ҷалб намуд. обу тоби бадан матонату ҷасорат ва қавииродагиро таълимгирандагон давоми таҳсил дар донишкада меомӯзанд. тарзи ҳаёти солим ва тарбияи ҷисмонӣ ба курсантон писанд аст ва ҳар яки онҳо кӯшиш ба харҷ медиҳанд, ки соатҳои зиёд дар ҳавои тоза ба варзиш машғул шаванд. аслан ҳар ҷавон бояд далеру шуҷоъ ва нотарс бошаду аз худ чолокиву нерӯмандӣ нишон диҳад ва курсантони донишкадаи мазкур низ ин амалро иҷро менамоянд. тавре ки мушоҳида карда шуд, машғул шудан ба варзиш амале мебошад, ки дар ниҳоди ҷавонон тарзи ҳаёти солимро таъмин менамояд. ҳамчунин барои курсантони донишкада шароити арзандаи машқу тамрин дар толори варзишӣ низ муҳайё карда шудааст. аз ин рӯ курсантон дар баробари омӯзишу азхудкунии машғулиятҳо дар мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ ширкати фаъол намуда ба дастовардҳои назаррас ноил мегарданд. барои тамрини бадан ба курсантон дар толор таҷҳизоти замонавии варзиш муҷаҳҳаз карда варзишгар вобаста ба шавқу ҳавас аз ин таҷҳизоти муосир истифода намуда бадани худро нарм ва пурқувват менамояд. намудҳои дигари варзиш низ дар толор фаъолияти густурда доранду ба худ дилбохтагони зиёд. аллакай ҳар як маҳфили амалкунанда пайравони худро дорад ва курсантон ҳамарӯза ба толор омада тарзи ҳаёти солимро пешаи худ менамоянд. дар баробари таҳсил намудан дар донишкадаи ҳарбӣ боз мо курсантон ба варзиш машғул ҳастем, зеро варзиш гарави саломатии ҳар як инсон ба ҳисоб меравад. имрӯз дар донишкадаи ҳарбӣ тамоми намуди шароитҳо барои мо курсантон муҳайё мебошад. мо дар бисёр мусобиқаҳо иштирок намуда ҷойҳои намоёнро ишғол менамоем. маҳфили гӯштини миллӣ ба худ дилбохтагони зиёд дорад. аксари курсантон кӯшиш мекунанд ба ин намуди зебои варзиш ки аҷдодони мо ба он солиёни зиёд машғул буданд машқоварзӣ кунанду аз худ маҳорати баланд нишон диҳанд. аъзоёни ин маҳфил дар сабқату тадбирҳои варзишии гӯштингирӣ иштирок намуда ҷойҳои ифтихориро ба даст меоранд. дар пешниҳоди гурӯҳи эҷодӣ қисме аз фаъолияти донишкадаи ҳарбӣ қарор гирифт ва бо даст додани имконият пешниҳоди бинандаи азиз карда шуд. бинандагони азиз, барномаи навбати ҷасорат аз донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳоди шумо карда шуд. хайр, саломат бошед.